салом алайкум дӯстони азиз. Ин дарси шашуми мо ки ин дарс мо константаро мегзарем. дар дарси пешина мо тағйирёбандора яъне тамом кардем. аллакай мо тағйирёбандара медонем чия, яъне константам фикр кунем ки ба мисли тағйирёбанда кор мекунад, яъне копияи тағйирёбанда, фақат ки ин аз стилаш ва намудои навистанаш камтар дигар. барои константара сохтан бояд мо махсус функсияе дорем ки мо функсияро даъват мекунем ва месоземш. масалан менависем define ва дар дохили функсияи define мо константара якум параметрашда ба воситаи қавсҳои як нохунака номша менависонем. масалан ман мисолам луна. як дар назар бигирем ки константаҳо бояд ҳарфи калонқатӣ яъне сохта шаванд, ба ҳарфҳои хурдам кор мекунад, аммо стандарт ниш бояд ҳарфҳои калонқатӣ сохта шавад. дуюм параметрашда мо чӣ намуд типи тағйирёбанда ки гузаштем, намудҳои тағйирёбанда чӣ намуд типша метавонем дар инҷа дохил кунем. метавонем мисли намуди boolean, намуди string, намуди float, чӣ намуде ки хоҳем метавонем ки дар инҷа дохил кунем. ман намуди string дохил мекунам ва дар инҷа як коди css яъне ранги сирха метиҳам. ман константара аллакай сохтам ва дар дилхоҳ ҷои программа яъне барнома ман метавонам ки константаи лунара фарёд кунам ва бо константаи луна яъне кор кунам. ман инҷа чихеле ки мебинем рангина яъне баробар. хуб, як кори элементарни бигем мегзаронем дар сайт ки шумода болимени фаҳмотар шавад. масалан ман як п месозам, менависам my site. дар инҷа дар ин ҳолат my site мебарорам ва дар инҷа ягон стилиш метавонам. стила ман хел колорш метавонам, яъне бояд ҳозир ман дар инҷа коди ранга тиҳам. коди ранга ман дар инҷа наменависонам, прямо аз php мегирамш, яъне менависем php echo ва константаи лунамона фаъол мекунем. ман дар ин ҳолат мебинем чӣ хеле ки мебинем, яъне сирха дод, яъне ин кода аз константа гирифт. хуб, мо метавонем константа бисозем ва ҳарфҳои калонқатӣ истифодаш барем. константаҳо ки вақти ҳарфҳои калонқатӣ сохтем ҳеҷ вақт аз пешон доллар намемонем. инҳо тағйирёбанда нестанд ки доллар монем, просто так номша менависонем ва мебарорам. ва боз як функсияи дигар дорем ки ин номаш defined, яъне ба мисли ҳамин вори аст. ва иш боша барои санҷидани ин аст ки яъне константаи мо вуҷуд дорад ё надорад. мо ду нохунака мемонем ва дар инҷа менависонем мана константаи луна монам. дар ин ҳолат як мебарора, яъне ки тру мешава, рост мешава, мега албатта вуҷуд дорад. ва агар мақсад константаи мо номаш масалан дигар боша, мана тағйир медиҳем номша. дар ин ҳолат луна вуҷуд надорад, константа ҳеҷчи намебарад, яъне false метиҳад, яъне ки ин константаи мо вуҷуд надорад гуфта. хуб, бо дальши мегзарем. махсус дар php махсус константаҳое аст ки худаш php сохтагианд, яъне барномасозҳои php худшон ин константаҳоро сохтагианд. ин чӣ намуд константа? масалан константае ҳаст php версион. дар ин константа версияи php-ро нишон медиҳад. бояд ҳарфҳои калонқат нависонем. мана дар ин ҳолат php версияи php моро нишон медиҳад ки мо php 7 қати ҳозир кор кардем. боз ба ҳамин монанд ҳаст дигараш. мақсад php файл аст. php файл бошад роҳи ҳамин файле ки ҳозир мо кор кардем бо ҳамин индексе ки мо ҳамона нишон медиҳад ки аз куҷо ҳамино места, яъне мега аз диски a ҷо местай, папкаи open server
баъдан папкаи domains, баъд папкаи lesson php, баъд файли index php, яъне ки файлешон мета, яъне константае аст ки php худаш сохтагиае. хуб ба ҳамин намуд константаҳо дар php зиёданд ки баъдан бо мо чанд намудҳои дигарша мегзарем. баъд як намуд константаи дигар ҳам ҳаст ки ин сервер аст ва як отдельни видеоурок дар мо мефаҳмонем ва ин хеле нависта мешавад агар фаромӯш накарда бошам. манаи $1 мемонем. не дар асл ин константа нест, ба мисли константа сохтагиева, аммо ин константа нест, ин типа тағйирёбандаворие. хуб ин дарси мо буд, дарси шашум, константаро фаҳмондем. хуб ба фикрам ягон нофаҳмоиё нест. агар нофаҳмоӣ бошад дар группа бинависонед, ман албатта ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯм. ин курсе ки буд кардем, курси практически мегзарем php, дар ӯ ҳолат баъд хубтар мефаҳмем ки константаҳо барои чиянд ва чӣ ба бояд инҳоро истифода барем. то дарси дигар дар паноҳи худо. хайр.